Салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон, дар навори имрӯз якчанд мошинҳои нав қабул кардем, ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон равон кардаанд. Бародаро ва касоне ки дар комментар наистагӣ буданд, намута мошинҳоро ёфтагим, пешкаштон мекунем. Хоҳиш мекунем ки видеоро то охираш тамошо кунед, дастгирро фаромӯш накунед, ҳатман лайк ва обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нави мо бохабар шавед. Ва касоне ки мошин, хона, замин, квартир 3 бораи реклама ёки фурӯхтан дошта бошед, марҳамат рақамҳоро рӯй кунада муроҷиат кунем, мо ҳатман дар видеои оянда рекламаш мекунем. Ва касоне бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед. Дастгири шумо пешраи мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Рафтем бародаро. BMW 3 Series аст бародаро, солиш 99 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро чиқаре ки мебинӣ, краскаш тоза, мато, коробка ходовой соз, задагӣ пусдагӣ надора, состояниш бениҳоят хубай. Сарошна фурӯхта мешавад бародаро, моторш 1.8, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 40,000 сомон гуфта истодай. Харидори аниқ бошад, биё мегӯям мошини пешбина махсус шуда савдо мекунем назди мошинда. Касоне ки мошинхари аниқ ҳастед, рақамро рӯй кунед, занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ва дастгириро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Дигар мошин бошад бародаро, Opel Vectra, солиш 95, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6 простой, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин барои CD салон, 4 электропакет, мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ пустагӣ надора. Балонош ҳолати хуб қарор дорад. Мошин беягон расходи камлия, бародар дар сум дар кора, сарошна фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нарша 35,000 сомон мега. Харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан рақамро рӯй кунед, занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар номраҳои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Мошин навбати бародаро Chevrolet Lacetti аст ки бародаро дар комментарро пурсида буданд. Солиш 2004, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро состояниш бениҳоят хубай, краскаш тоза, балонош соз, салон тоза, мото, коробка ходовой 100%, задагӣ пустагӣ надора. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 38 мега. Харидори аниқ бошад, бо муомила дорад. Марҳамат бародарои мошинхар, рақамро рӯй кунед, занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародаро Audi 4 пурсидаги буданд, як ёфтагим. Солиш 95, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро находвай, ҷошро заводид мешавад, мотор, коробка ходовойшам 100%, мотор дуд намекунад, расходшам камай, беягон расходи камлия бародар, фақат мешини ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Норак, нарша 28 гуфта истодай. Харидор бошад, бо муомила дорад. Марҳамат бародарои харидор, рақамро рӯй кунед, занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ва дастгириро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Бародаро ки советский пурсидаги буда, якдата советский ёфтагим. ВАЗ 21099, солиш 99 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ миёна бародаро. Мошин камтарак кор дорад. 100% мақсад ки заводид мешавад, балонош ҳолати миёнада қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт, нарша 12000 сомон гуфта истода. Харидори аниқ бошад, биё ай пеш мошина бинамига савдо мекунем назди мошинда.
касоне ки харидор боше бораи маълумоти таниқа ба даст овардан рақамно рӯй кунед дар зан зани маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар советский боша бародаро ваз 2107 соли 2003 сӯзишвориш танҳо бензин кузов седан объем 1.5 коробкаш механик ҳолаташ меёна бародаро мошин авзирашда 100% кор карда истодай қарор дорад дар ноҳияи ёвон нақша 10,000 сомон гуфта истодай ягон мошинхари аниқ биё ай пеш мегӯям мошина бина бо муомила мекунем. марҳамат бародарон ки харидори аниқ ҳастед марҳамат рақамно рӯй кунед дар зан зани маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бародаро якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамхи мошин хона замин квартирasi бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва касоне канада меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастай. хайр то наврҳои оянда.